خب бародаро хоҳарое ки ягон савол дошта бошен барое ки редка эфир мекунем, мехостам ки дар бораи компанияи гиёҳдармон камтарак маълумотон диём. хоб компанияи гиёҳдармон дорои сертификат буда якчанд дороҳои гиёҳии табиии худашро барои мардум пешниҳод мекунад. Яъне ин дороҳои гиёҳии табиӣ ба кулли мардуми мусалмон иншоаллоҳ аввалуш худованд результати хуб нишон медиҳад. хоб бародаро хоҳаро сар мекунем аз дорое ки дар дасти ман мебинен зенвит ном дорад. Зенвит барои нафароне ки жилудка, меъда, талха, панкратит, ҳатто гастрит доранд, хоб язва жилудка, 12 ангуштаҳо, барои ҳамино результати хуб дорад иншоаллоҳ. аллои меҳрубон баракатон диҳад. Ягон савол боша метавонен оиди дартон савол тиен, иншоаллоҳ кӯшиш мекунем чени имконпазир ба саволҳои шумо посух диҳем. хеб бародаро хоҳаро, ягон кас ҳаст, нест, бедорен, ховен, ифтор даен, гиҷодем бачаҳо. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи мову шумо муборакбод бошад. умедворам ки таъсияти хонобод бошен, ҳама хуб ки боша иншоаллоҳ, албаттара ҳамин саломатӣ хуб ки боша иншоаллоҳ рӯзара мегирем, не? хоб марҳамат бародаро, ягон савол боша оиди дороҳои гиёҳии компанияи гиёҳдармон, метавонам ки дар саволҳои шумо посух диҳам. барои нафароне ки кирм доранд, барои кӯдакое ки пешоб мекунанд, барои жилудка, меъда, талха, панкратит, ҳатто гастрит, инчунин барои уровни тестостеронро баланд кардан, тез пешоб кардан, ё ки ҳамхобагии соз бо ҳамсарошон карда наметавонанд. хоб мутахассис ҳастем иншоаллоҳ, ҷабот доктор ҳаст дар наздмон, метавонем ки дороҳои гиёҳии табиира аз компанияи гиёҳдармон барои шумо чикор кунем, пешниҳод кунем. Масалан, мегирем анами дорое ки дар дасти ман мебинен, бародаро хоҳаро, ин ганда тренда рафтагиай. Ин дору ҳам дар Россия, ҳам Тоҷикистон бениҳоят топ дай, тренд дай барои нафароне ки пешобкунӣ мераванд, ё ин ки таҳорат мекунанд, баъди таҳоратшон боз пешоб мебиёяд, ё ки нафарони зан доранд, ҳамхобагии соз карда наметавонанд, инра дуташа мехӯранд, бовар кун ҳам гул мегарданд, ҳам булбул. хоб бародаро хоҳаро, ягон савол боша метавонен дар саволтон ҷавоб диҳем. 41 нафар ҳастен. хоб лайкҳоро албаттара зер кунен. 40 нафар ҳастену аммо лайк нест. хоб паҳлавон дорои сертификат буда, яъне сертификат дора дар качестваш компанияи гиёҳдармон иншоаллоҳ ҷавобгӯ аст. хоб албаттара чӣ хеле ки қайд карда гузаштам, меша ҳолатҳое ки камтарак даста оби хунук мезанӣ, пешобу омадан мегирад, ё ки наски тар меша, ягон хунукида намида кор мекунӣ, зуд аллакай зуд пешобкунӣ меравӣ. аз ҳамин ҳисоб аллакай простатит дорӣ, ё ки камтарак шамолда грипп мешавӣ, пас ҳамин уровни тестостерони шумо пастае ки зуд бемор мешавем. ан ҳамин дороҳои гиёҳии табиӣ барои муҳоҷироай, барои нафароне ки хоҳ дар Россия, хоҳ дар Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд. овозои ман рафтестай, нарафтестай? Кани як саломай алайкай, я ҳай ҳуай бигӯен. лайкҳоро зер кунен. Як нафар як лайк зад, ба фикрам бо ҳамун лайкша талбида гирифт чӣ боло. хоб ҳаст ягон нафаре ки савол битиҳад, дар саволош иншоаллоҳ ҷавоб диҳем. дар эфири мо ягон хел бозӣ нест, ягон хел чизи вай нест, чизои ҳаром нест. чизе ки ҳастай барои мардуми мусулмон, барои хоҳаро, бародаро, апу, модаро, ки иншоаллоҳ зудтаъсир аст, яъне таъсирша мерасонад, яъне шифобахш аст. ин дороҳои гиёҳии табиӣ албаттара. хоб
ягон беморӣ агар дошта бошен, метавонен савол тиҳен, ё ин ки кӯдакҳое ки пешоб мекунанд, хоҳ рӯзона, хоҳ шабона, фарқе надорад пешоб мекунанд. баъзе ҳолатҳое мешавад ки падару модарам дар ҳамин ситуатсия қарор доранд, метавонанд муроҷиат кунанд иншоаллоҳ. ягон касда агар лозим бошад, номерои ватсапи компанияро равонтон мекунем ё гап мезанем, иншоаллоҳ қатъишон муомила мекунем. ҳар куҷое ки бошен иншоаллоҳ равон мекунанд. ягон савол боша иншоаллоҳ ҷавоб диҳем, ё ин ки дар ватсап муроҷиат кунед. хоб бародаро хоҳаро 72 нафар моро тамошо мекунед. иншоаллоҳ ки хуб ҳастен. барои 72 нафар ман барои шумо намин паҳлавонро тавсия метиҳам. паҳлавони гиёҳдармон яке аз гиёҳҳои пурқувват буда дорои сертификат мебошад. барои нафароне ки пешоб мекунанд, ҳатто тез-тез пешобкунӣ мераванд, ё ки дастшон оби хунук мезана, зуд пешобкунӣ мераванд, ё ҳолатҳое ки почаҳошон тар мешавад, ё шамол мехӯрад, пешобкунӣ мераванд, ё ки сӯзок мекунад, курси лечебни ин ду банка мешавад, ҳам гул мегарден, ҳам булбул. ва дар эфири ман агар занҳо бошанд, пешакӣ бахшиш мепурсам, аммо ин барои мардҳоай. ин дорое ки дар дасти ман мебинед, спрайт занзан, яъне дар инҷа занзан нависондагиай. агар зан дошта бошӣ, ҳамин видео барои хитай. нафароне ки вақте ки ҳамхоба мекунед бо ҳамсарои худтон, ҳамхобагии соз карда наметавонед. Естественно, чили мақсад ҳаётияй дар ҳама дахл дорад. занак недовольный мешавад, худат недовольный мешавад, бовар ки настроениёт бита мешавад, пас анамин барои ҳалли мушкили шумоай, яъне мушкили шуморо бартараф мекунад иншоаллоҳ. хоб инҷа бо ҳастаг вормексит барои нафароне ки кирми рӯда доранд. хоб кирми мақсад ҳатто дар ҷигар шапарак пайдо шуданаш мумкинай. эра метавонад аз 2 сола то 80 сола метавонад истифода кунад, яъне одамои калонам метавонанд истифода кунанд. кӯдакҳо аз 2 сола сар карда боло бениҳоят хубай. яъне як таш тичени 20 рӯз мебарад, дар 20 рӯз иншоаллоҳ ҳам гул мегарден, ҳам булбул. 82 нафар моро тамошо мекунед, аммо мутаассифона ана чӣ хел қайд карда бигзарам ки савол нест, ё ки дар инҷа ягон чӣ нависонда шуд, шумо дар ман намебуроямаш. эфира рости эфир хеле ва хеле кам мекунем, аз ҳисобе ки вақт ҷудо карда наметавонем. имрӯз аз таробеҳ омадем, мардум хоб аст, хостем ки камтарак суҳбат ба бародаро хоҳаро кунем. нафароне ки хунукӣ дорен, ё ин ки барои геморроям ҳаст, ин компания метавонад барои геморроям дору дастрас кунад. ягон беморӣ худо аку ҳеҷ кара бемор накунад, рост дар инҷа компания дархост кард ки ана як эфир ки камтарак маълумот бите. аз ҳамин сабаб иншоаллоҳ як ним соат хостем эфир кунем. ягон камбудӣ боша агар, 1000 бахшиш бародаро хоҳаро, чунки камбудиро намехоҳам. мехоҳам камбудии худро ҷуброн кунам, чунки мора мақсад дар интернет ҳазорҳо инсоният чикор мекунад, тамошо мекунад. ҳатто ҳамин историяра мақсад ҷои настройки ҳамин каналҳоро ман проверка мекунам, аз Индонезия тамошо мекунанд, Корея тамошо мекунанд, имин ҳамин сайти мара. аз ҳама асос Нидерландия тамошо кардаистиянд. Нидерландия ва Ҳиндустон тамошо кардаистиянд. и Ӯзбекистону Тоҷикистону Россияша ака вообще гап намезанам. ино ҳаррӯза видеои моро тамошо мекунанд. аллоҳи меҳрубон баракатон тия бародаро хоҳаро. 42 нафар ҳастен, то 90 чанд нафарро рафта будем. ана наке лайк суст. ин ҳамин лайкам медонед чӣ хел бизанед? дар рӯи ҳамин экран тип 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 ҳамин лайк чирикотон қате бизанед, иншоаллоҳ лайк мешавад. ин ҳам хел бизанед, лайк мешавад. ин ҳам вақти моли як лайк мемонад да. меша намеша, ман худам дар рости намедонам. мақсад ки шумо метавонед лайкҳоро бизанед. лайк бепулай, абсолютно ройгонай. вақте ки мо эфира ҷамъбаст мекунем, бидонем ки ягон кас лайк мондай. лайк маънои инро дорад ки яъне шумо моро дастгирӣ кардаистед, яъне моро дастгирӣ мекунед. оказывается ҳозир 73 нафар моро тамошо дорен, як дона лайк намонен. албатта айбай.
лайк ягон хе пул намета бародаро хоҳаро. агар ватсапи маро дошта бошен ё надошта бошен метавонам ватсап мона тимтон ма ҷои канала нишон метиҳем ки лайк ягон хе пул намета бародаро хоҳаро. лайк фақат пешравӣ мекунад. агар ҳамоқа лайк бисёр шава ҳамоқа эфир дар топ меғалта, ҳамон видео дар топ меғалта, мардум мебинаш. намхе ака лайк мондан ҳамагӣ ду хусият дорад, ду қисм ҷудо мешава. якташ лайки ростана, якташ лайки чапана. лайки ростана боша шуморо хушҳол, яъне ки шумо аз видеоҳои мо, аз эфири мо ягон полезна фоида гирифтен ё ки мехоҳед моро дастгирӣ кунен, лайки ҳамтари мемонен. Не ки агар бихоҳен ки мо дар ютуб шумо, яъне ма дар историяи ютуби шумо дига набуром, лайки чапана меҷиқен, аки сразу ай телефони шумо гум намеша. постепенно мобайни чанд моҳ дар гум мешава. баъд яъне ҳар як эфир дар шумо ҳамхе фарқ надора, эфири мана эфири дигара ҳамтари ҷиқидан гирен. ин яъне мнени шуморо нишон медиҳад ки шумо недоволниен ва доволниен. айни замон 30 нафар тамошо дора, 30 нафар нетаряй, яъне ки мита хаб карда истодагиай. ҳатто то 100 нафар дар эфир чикор кардем? иштирок кардем. хоб, нафароне ки бародаро хоҳаро ягон савол дошта бошен, 55 нафар шудем боз. инҷа метавонам дар бораи паҳлавон як маълумоти дига тиҳам, ба ҳамин иншоалло худоҳафизӣ мекунем. паҳлавон яке аз гиёҳҳои пурқувваттарин буда, дорои сертификат буда, ҳам дар Русия ва ҳам дар Тоҷикистон тренда рафтагиай. дар куҷое ки як блогерай, як машҳурай ира реклама кардистай. чунки фоидаи ин гиёҳ бениҳоят зиёд аст. аввалаш яздони пок, дуюмаш ин хубай, результати противпоказании хуб нишон метиҳад. хоб, барои ҳамин дар куҷое ки ҳамин паҳлавонро мебинен, албатта якумсорча метавонен харидорӣ кунен ва дар ҷони ғанимати худтон чикор кунен? истифода кунен. хоб, дар инҷа не лайкай бувар ки не пайкай, не ҳичи дига ман намедонам қайчиму иштари гап занам. як Зарина привет гуфтааст, тамом. Заринабону Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонат боша. иншоаллоҳ ки ҳамаш хуб мешава. ҳамаш хуб мешава. я метавонем бо камтарин стотем бас инам ҷоро бихонем ки чӣ гапай охи автоматический перевод. ҳичи намефаҳмам. эфира бовар ку ҳичи намефаҳмам ба худо. ҳамин эфиркунира вообще ноли нол мефаҳмам. намедонам саро эфир кунам. хоб, ягон кнопкаша наёфтам ки биҷиқимда. видео бисёр мекунам, аммо эфир слишком редки бад. иногда дар як ҳафта як бор, иногда дар як сол як бор ду бор. амхе бародаро хоҳаро, бовар ки фақат медурен тамошо мекунен, хаб мекунен, ман намедонам чӣ гапай. ягон савол битен дунёда чӣ гапай охи. битен любой хел савол битен, ҳадақал як салому алайкум кунен. салому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳу. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи дӯсто, ба ҳамаи мусалмонон муборак шава иншоаллоҳ. дар бори рамазон як камтарак гап мезанем, барое ки серавно шумо не менависонден, не савол медоден. иншоаллоҳ ки камеам гӯш мекунен, фоидатон мешава. нафароне ки мега ки рӯза медора, хоб мекуна, мабодои монда мешава ку хоб мекуна. вақте ки хоб мекуна, ӯ дар аъмолуш нависонда мешава савоб. яъне одами рӯзадор монда шудагиай хоб мекуна, беҳаракатай, барои он фоидаи бисёрай. ё ин ки намо мақсад рӯза дора, рука ба масҷид мекуна, мерава 2 ракат таҳияи масҷидро мехона. яъне 2 ракат таҳияи масҷида ки хонд, бо диққат гӯш кунен, 70,000 савоб мегира. рӯзадори
мери фикри масҷида мекунӣ, дар масҷид 2 ракат таҳияи масҷида мехонӣ, 70,000 савола чикор мекунӣ? Ба даст мегирӣ. савол ба миён меояд ки аллакай дар як рӯз мисол мегирем намози бомдода рафт, 70,000 савоба гирифт. пешин да бор рафт агар бо 70,000 дига, и аллакай 140,000 савоба чикор кард? Ба даст гирифт. Яъне дар картаи шумо мегзара. яъне шумо ҳам чиза қабул мекунед. намози аср да рафтен, намоза хонден, пешина мисол пешина асра ҳар як намозе ки шумо мерен мехонен, 70,000 дар картаи шумо омадан мегирад. Инчунин агар вақте масҷидро омаден салому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату мегӯен, 2 ракат таҳияи масҷида бихонен, боз ҳам 70,000 чикор мекунен? Савоба ба даст мегирен. дар як сол як маротиба инсоният зинда мемона намемона, эра кӣ медона? Аллоҳи пок. дига ҳеҷ кас ҳеҷ чиз гуфта наметавонад. яъне и фурсатай. И фурсат бояд ки ба дасти мо бираса. як ҳадисай мегӯяд ки охирон рамазон кае ки дига баъди вай рамазон намешавад. ира бисёри домуллоҳо ҳеҷ кас шумода намегӯяд. наки ҳаминҷа чанд нафарен? 36 нафарен. ҳамин 36 нафар иншоаллоҳ ҳаминҷа агар фаромӯш накунед хуб мешаватон. мега охирон рамазон ҳамон рамазонае ки бо диққат гӯш кардем. охирон рамазон ҳамон рамазонае ки баъди ӯ дига ягон хел садақа, тавба, рӯза, намоз қабул намешавад. охирон рамазон ҳамон рамазонае ки аз осмон мисли радубарқ тоҷики қатӣ мезана, на ки ҳамун садора шумо аз куҷое намедонен. инҷа якчанд нишонаҳои дигаам бо қатиш дора. дар бораи агар гап занем, мумкин ки 1.5 соат гап занем. яъне ира ма барои чӣ шумо гуфтаистам ки дар як сол як маротиба рамазонай, мумкин ки соли гузаштагӣ охирон рамазон бошад, мумкин 100 сол баъд, мумкин 1000 сол баъд, мумкин то соли дига мо шумо зинда набошем. яъне ин савобҳое ки бузурге ки аллоҳи меҳрубон ба банда бахшидааст, мо аз ҳамин чӣ мекунем? маҳрум мегардем. хуш ба ҳоли нафароне ки рӯза мегиранд. боз як гапи дигае ки агар 1000 рӯзадор бошӣ, хайру садақа дошта бошӣ, нигаҳ кунед-а, рӯза дорӣ, азоб мекашӣ, хайру садақа кардӣ, одами хубӣ, инсони хубӣ, ҳама аз ту даволняй. на ки дар пушти экран, хеле ки бигем дар берун дигарию дар хона дигари ку, агар хит кунен гапои мара. мақсад добри человек ки ҳама хубира кардӣ, намоз, тоат, ибодат ҳама 100%. аммо дар пушт, дар тоқагӣ корҳое мекунӣ ки имрӯза ҷавоно ака ҳама ӯ кора мекунанд паштӣ. агар ҳамун як амали бада иҷро битӣ, ҳамин корҳои неки кардагит чикор мешавад? Барбод мешавад. ин чист? савол ба миён меояд. ин ҳамон аст ки дар як телефон арамта дар поиск менависонӣ, занҳои номаҳрама тамошо мекунӣ ва аз ҳамун ту шаҳвата мешиканӣ. ан ҳамин чиз бародаро бениҳоят чизи безебай, аз ҳамин чиз худдорӣ кунед. анам хел. аллоҳи меҳрубон баракаттон диҳад. О Господи! Рустами Сафарзод, конечно, Господи меги. анам хел, бобои Рустами Сафарзод. бозӣ мегӯй, дурӯ мегӯй, эфир мегӯй, пага ай сари та мемона, ай сари ма мемона. Ина яъне ин кал шуда уже. Русида гузашти боита? О Господи! анам хел бародаро, 31 нафаре ки моро тамошо мекунен, ҳамин 31 нафар бо диққат бошен ки
агар 1000 амали нек кунен, яъне як амали баде ки шумо иҷро метен, ҳамин корҳои шуморо чӣ кор мекунад? Барбод метиҳад. Барбод ба хок чӣ кор мекунад? Яксон мекунад. Анам хел. Аммо як чиза фаромӯш накунед ки ҳамаи банда ягон банда прамои рост бииш намеравад. ҳамаи банда оташи дузаха, оташи ҷаҳаннама мебинад. Ягонта 100% нест, ҳама гуноҳ дорад. Фақат зоти пок беайбай, ӯ гуноҳ надорад, тамом. ҳамаи банда азоби дузаха мекашад, чанд қае ки гунаҳ дорад, ҳамин қабоша тамом кишид, мерава рӯ ба сӯи биҳишт. И қабоша чайни ҳамин қа азоб мекашад. И қабоша чайни ҳамин қа азоб мекашад. аз ҳамин сабаб бародаро, хоҳаро, мегӯяд ки як ҷойи тоза ёфтӣ худат бишин, аммо кӯшиш кун ки дигарорам даъват кун ба ҳамин ҷойи тозагӣ. бародарони қандме, дигар шумо бовар кунед, савол метаҳед, менависонед. Ман намедонам чӣ кор кунам қайд шумо. ина бо 41 нафар шудем, 41 нафар то 100 нафара будем дар эфир. ту 90 чанд нафара валло алам, агар хато накунам. Наменависонед, намедонам шумо чӣ дард доред. намхе. дар бори рӯза як мавзӯи хосай мехостам бифаҳмонам. нафароне ки саломатишон хубай, ҳоли шумо мегӯед ки хубай чаро рӯза намегирад? нафароне ки саломатишон хубай, аммо рӯза намегирад. сабаб дорад ки рӯза намегирад. чаро? кор мекунад, кораш вазбинай. агар ӯ кора 1 моҳ қатъ кунад, шояд вай шартномавиай, ӯро аз кор меронанд. хоб бо диққат гӯш кунед. кор мекунад, 1 моҳа чен 1 рамазон иҷозати рухсат гирифта наметавонад. агар рухсат гирад ё суруш мекунанд, тагдалида хулас фоҷиа мешавад. яъне ӯро як гала одам нигаҳ дорад ки 4 танга роӣ кунад ё 4 танга кор кунад, зиндагӣ пеш биравад. яъне охирон фурсат ҳамиай, саломатиш хубай, аммо кор важнай. коре ки ино гӯш намемонанд гуфта. Инода мумкин нестай гирифтанаш. баъзеҳо мегӯянд мумкинай, аммо мумкин нест. ислом тозагиро дӯст медорад. ислом дар ягон кас маҷбур намекунад. пас ҳамин нафарода гирифтанаш манъай, ба шарте ки бутонанд то ҳадди аққал чанд қа метавонанд бигиранд, на ки агар гирифта ки натавонанд нагиранд. ҳамура уламоҳо махсус сум ҷудо кардагиянд, метавонанд ҳамун сумша бурда ба ягон одами маъюб, нодор, бехонадар, касали сағира ҳамура сума тиянд, ё ки ба сағирахона беҳтару хубтараш. и талбандое ки дар қадди раҳаи одами солимай металба, инода пул додан ҳайфай. ҳоз дар бораи ин бо агар вақт шуд гап мезанем, вақт ки нашуд иншоалло бо отдельно видео мекунем, дар ҳамин канал мепартоем. хоб, хубтару беҳтараш бурда дар сағирахонаҳо пул биспорен. дар сағирахонаҳо ҳамун чизе ки месупорен, бурда дар ҳамунҷа биспорен. На ки агар дар ягон хешу табори худтон, дар ягон ҳамсояи худтон боша ягон маъюбе ки ягон чизе ки мақсад по надорад, даст надорад, ё ки нуни хӯрда надорад, инода мешавад супорида. На ки набоша, бурда беҳтару хубтараш дар сағирахонаҳо биспорен. иншоалло боз хубтару беҳтару афзалтар мешавад. инам хел. баъд занҳои ҳомиладам мумкин нестай. занҳое ки таваллуд кардагияну шир метиҳанд, нигоҳ кунед, шир метиҳанд,
аммо кӯдак шири сунъӣ хӯрда наметавонад, яъне шири магазинӣ хӯрда наметавонад. Дар ин сурат ҳамун зани ширтеам метавонад ки рӯза нагирад. Мақсад рӯза мегирад, кӯдак бе шир мемонад, ӯ кӯдак шири сунъиро намехӯрад, кӯдак касалӣ мешавад. Хеле ки дар бари боло қайд карда гузаштум, инсон ба ягон кас, яъне ислом ба ягон кас ҷабр намебиёрад. Ислом мову шуморо нигаҳ мекунад, таъкид мекунад, мегӯяд ки ин тариқи роҳҳош аст. Анам хел. Аммо нафароне ки дидаву дониста рӯзаро мехӯранд, вой бар ҳоли ин нафаро. Вой бар ҳоли ин нафаро. Як чизи дигар дар ёдум омад, вақте ки ҳар як мусалмон ба пули сирот мегзарад, оташи дузах ҷаҳаннам аз таҳ садо мекардааст ки э инсони рӯзадор, ҳар чӣ зудтар бигзар, мега ки ҳамун шафоати ту мега алови маро хомӯш мекунад. нигоҳ кунед бародару хоҳарон, чӣ қадар барои мову шумо манфиат аст, барои мову шумо фоида мебиёвардаст ин рӯза, ин савобҳои рӯза. ё ки рӯза дорӣ, бегаҳ намози шом да, як пачкаак хурмо бигир, бира даҳани масҷид. ё ки биро ягон қадди кӯча, ягон беҳтараш масҷид, ё ки ай масҷид мебиёянд, мардумда як таги хурмо бите, рӯзҳошонро бишкоянд. Инам савоби бузург аст. Инам хел бародаро хоҳаро, ана 90 нафар, 18 нафар шид. Агар ягон савол бошад, дар саволотон ҷавоб диҳем. На ки агар савол мабодое набошад, мехостум ки чикор кунам? Эфирра қатъ кунам. Работа не является определением для... Чӣ мегӯяй бародар? Работа не является оправданием. Бародар, дар ин саволот иншоалло ба пуррагӣ ҷавоб медиҳам. Нигоҳ кун. Яъне маънои худат гуфтание ки кор барои моҳи шарифи Рамазон, бояд ки ӯ рӯза бигирад. Хел, хорошо. Ина барои маву барои худат вақте кор мекунем, бояд моҳи шарифи Рамазонро бигирем. Аммо ҳаст дар ҳамаи вакругои худмон ки мақсад саломатиш не он қадар хубай. Дар ҳамун хона якта коригарай, худаш саломатиш хуб нест, дар хона якта коригар, дар хона якчанд нунхӯр ки дар ягон ҷо кор намекунанд, кӯдак, зан касалӣ дорад. Агар рӯза бигирад, ӯро аз кор меронанд. Дар ин сурат ҳамин нафарда рӯза гирифтан ман аст. Аммо тонист баъди рӯза тамом кушид, дар як рӯз 2 рӯз карда қазои рӯза мегирад. На ки агар натонист ягон маблағ ҷудо кунад, чӣ хеле ки уламоҳо ҷудо кардагиянд, чанд сум мешавад, дар бораи ё ҳаст гуфтугӯи гапҳо, ҳама чиз тасдиқ шудагиай, метавонад бурда дар ягон маъюб касалии сағира ё сағирахона сум диҳад. Чизе ки моро омӯхтанд, мо барои шумо иншоалло гуфтаистем. Камбудӣ боша, мақсад дар рӯи китоб ина гап зан, иншоалло қабул мекунем. Хоб, буд братам. Я брат ҳамага, короче, ҳамадама братам. Также известно как Млои. Сино официал. Не, ман мулло нестам, бародарҷон. Не муллоям, не эшонам, аммо як рагам эшонай, як рагам муллоай, худам хоки сиёҳам. Ҳечи нестам.
анам хе бародаро хаҳро не муллом не эшон пуштум ҳам муллое ҳам эшонай аммо худум хоки сиёҳ ҳечи нестам як бандаи гунаҳгор як бандае ки ранги шумо кору фаъолият мекунам зиндагима пеш мебарам тамом отличная работа бобои сино зинда бошӣ. хуб бародаро хоҳаро ягон савол боша ҷавоб диҳем иншоаллоҳ на ки агар савол набоша бори дига ҳамин паҳлавона барои шумо реклама мекунам маълумот метиҳам ба ҳамин худоҳофизӣ мекунем. паҳлавони гиёҳдармон барои нафароне ки хунуки воспалени простатит доранд ҳатто сӯзок доранд ҳатто хронически простатита кӯмак мекунад. ира обычно курс лечебниш 2 банка мешавад. ҳамин 2 таша мехӯрӣ бувал ки ҳам гул мегардӣ ҳам булбул. ира компанияи гиёҳдармон яъне сарпарасти ҳамин рекламаҳои канали мо ҳамин компанияи гиёҳдармонай. камтара хостем ки вақт ҷудо кунем эфир кунем аммо суҳбат дига тараф рафт. аз ҳамин сабаб хай гуфтию гапҳо ки чанд қе тонистем гап задем. хуб дӯстони азизу меҳрубон ба ҳамин худоҳофизӣ мекунем. аллоҳи меҳрубон ҳар куҷое ки бошен сарбаланду хонобод бошен. кӯшиш кунем ки моҳи шарифи рамазон анҷом нарасидааст аллакай якчанд рӯзуш рафтааст. шумо метонен ки далшиша бигирен ва савобҳои бузург дер намонен. савобҳои бениҳоят бузург дорад. хуб ин рӯзҳои салқинира аллоҳи меҳрубон додааст. дар ин рӯзҳои салқинӣ фурсат аст ки ин шанс аст ки мо бигирем ин рӯзара. тобистонда агар меомад бо камтарак мушкил мешид. ҳам рӯз дуроз мешавад ҳам гармӣ меҷиқа. ҳозир чӣ бовар кӯ ҳамин 2 рӯзам ки ҳеҷ чиз нахӯ мегардиам хе. анам хе бародаро хоҳаро. хуб ба ҳамин худоҳофизӣ мекунем. аллоҳи меҳрубон ҳар куҷое ки бошен сарбаланду хонобод бошен. ягон камбудӣ аз тарафи мо шуда гузаштагӣ боша ҳазор бахшиш. то видеои оянда худоҳафиз. боқӣ сарбаланду хонобод бошен. ман ки кнопкира куҷо биёвам бикушам ака дар як сол 2 та эфир мекунам. намедонам эфира чӣ хеле қатъ кунам. фикрам инамҷа я боша инамҷа боша мегум инамҷа чӣ ҷои куштанша намеовам. ина эфир кардан ҷои куштанша намеовам. чӣ хеле пастяшиси брат биҷиқмем бра куҷоша биҷиқум намедонам. инамҷада намедонам куҷоша биҷиқум. хаббас ини бари боло до тоғри тоғри. ина пеши эфир сирхай пеши ҳамида як тари будай. ини тари икс будай. ҳамира биҷиқӣ мемира ба фикрам. тамом ёфтумаш. зинда бошед дӯстам. ина туам ба ман кӯмак кардӣ. аллоҳи меҳрубон аз ҳаматон розӣ боша. худоҳофиз. вақт ҷудо карда тонистем боз эфир мекунем. накардем агар ҳар куҷое ки бошен дар ҳаққи банда дуогӯ бошен. ман низ дар ҳаққи кулли мусалмонони ҷаҳон дуогӯ ҳастам. дуогӯ ҳастам ки моҳи шарифи рамазона аз даст натен. ин фурсатҳоро рӯза бигирен тоати ибодат кунен чунки дар ин моҳи бузург савоб бениҳоят бисёри бадай. чӣ хеле ки мегӯянд аксия мекунем ку анами ҳозир савоб анам хеле аксия рафта истай. хуб худоҳафиз.